ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор гузаронд. Ҳозир боша мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворо сар мекунем. Варзигари бебохти тоҷик Хуршед Қаҳоров бо рекорди 7-0 дар турнири Беллатор 267 зидди варзигари бразилӣ Джаир Ҷуниор бо рекорди 7-2 баромад. Хотиррасон мекунем ки Хуршед Қаҳоров зарбазан аст, а рақиби ӯ Ҷуниор боша Ҷитсер аст. Яъне дӯстон, муҳориба байни Ҷитсер ва зарбазан аст. Якум раунд оғоз шуд. аз оғози раунд Хуршед Қаҳоров ба рақиб 1-2 зарба зад ва Ҷуниор медонист ки Хуршед зарбазан аст ва дар стойка бо ӯ ҷангидан хеле душвор аст. Барои ҳамин дарҳол ба куштин гузашт. Ҷуниор хост ки варзигари тоҷикро ба замин афтона, аммо ин корро карда натавонист. Баръакс, Хуршед ӯро ба замин афтонд ва то охири раунд ӯро дар замин назорат кард. аз ҳамин ҷо якум раундро ба Хуршед дода мешавад. дуюм раунд оғоз шуд. аз оғози дуюм раунд Ҷуниор дарҳол ба куштин гузашт. медонист ки дар стойка шанси хеле кам дорад. Хуршед Қаҳоров дар якум раунд куштинги ӯро рад накард ва дар замин бо ӯ кор кард, аммо дар дуюм раунд куштинги ӯро рад кард ва дар мобайни дуюм раунд Хуршед ӯро ба стойка даъват кард. ҳамин тариқ боқимондаи дуюм раунд дар стойка гузашт ва албатта ки дар стойка варзигари тоҷик хубтар менамоид. аз ҳамин сабаб дуюм раундро низ варзигари тоҷик гирифт. сеюм раунд сар шуд ва бояд гуфт ки сеюм раунд пурра дар стойка гузашт. ҳар дуи варзигаро ба якдигар зарба мезаданд, аммо варзигари тоҷик фаъолтар ва дақиқтар буд. дар дақиқаҳои охири раунд Хуршед Қаҳоров бо зарбаи пойҳо пойи рақибро маиб кард ва ҳамчунин бо як зарбаи сахт қариб буд ки рақиби худро ба нокдаун равон кунад. аммо Ҷуниор худро зуд барқарор кард ва ҳатто тавонист ки як зарбаи хеле сахт ба варзигари тоҷик занад. ҳамин тариқ ҷанговаро ба якдигар зарбаҳои сахт зада раундро ба анҷом расонданд. дар натиҷа варзигари тоҷик Хуршед Қаҳоров бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 8-0 кард. мо Хуршед Қаҳоров даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. бояд гуфт ки дебюти Хуршед Қаҳоров дар Беллатор хеле хуб гузашт. то боздиди дӯстон хонободу сарбаланд бошед.